Ассалому алайкум, ҷамоати Мавлои замон, ё Али мадад, вирудар, яхзинен, яхбитсен, виробуцакен, дуден, нанен, устама ба тахтнишинии Мавлои замон табрик кунам. Фук вақт зиндаву саломат вед, фук вақт дар паноҳи Мавлои замон вед, фук вақт хуфармони Мавлои замон нигоям, фук вақт ба фармони Мавлои замон зиндагӣ кунам. Иншоаллоҳи таоло маш зиндагӣ хушрӯю рӯшан сед. Ҳар ҷо савед, чудум давлатан, чудум мамлакатан савед, дасти Мавлои замон ҳар яки тамахонавуда ведад. Фук вақт дар паноҳи Мавлои замон вед. Лак дарди фарзанд, дарди додат нан ачаф мавинам. Илоҳи омин. Хона ободон, хона ободон, хона ободон. Шуид врид татад нан бочад вочар цобзве усави удрус. Табрик сарам ба тахтнишинии Мавлои замон. Кулли вақт зиндаву саломатам ёфт, кулли вақт дар паноҳи Мавлои замонам ёфт. Чиз муроду мақсад савансёмодиш, муроду мақсад гатев дукум давлат, дукум ҷайсам ёфт, дасти Мавлои замон соябони сав метад, савзман вемёд. Илоҳи омин. Сав касбу кор кулли вақт файзу баракат. Хай, илоҳидгор саврханам, ид муборак. Хона ободон, хона ободон, хона ободон. Худо офис.